президенти фаронса эммануэл макрон мегӯяд низомиёни ин кишвар раҳбари гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ дар биёбони саҳрои кабирро ба қатл расонданд дирӯз дар шабакаи твиттер макрон навишт ки нирӯҳои фаронса аднон абу валид азсаҳравиро безарар гардониданд тафсилоти ин куштор нашр нашудааст гурӯҳи давлати исломии саҳрои кабир дар собиқ мустамликаҳои фаронса буркина фасо мали ва нигер фаъол буда нирӯҳои амниятӣ ва сокинони мулкиро ҳадафи ҳамлаҳояш қарор медиҳад аз саҳравӣ бо сарпарастии чандин ҳамлаи маргбор ба нирӯҳои амрикоӣ фаронсавӣ ва ходимони созмонҳои байналмилалии хайрия муттаҳам мебошад